прокуратураи вилояти Суғд нисбати Абдували Набиев соли таваллудаш 1955 барои ҳаракатҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта ё ҳаракатҳои бадахлоқона ки бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динии ҷабрдида содир шудааст, парвандаи ҷиноӣ оғоз кард. бино ба иттилои расмии прокуратураи генералии Тоҷикистон, Набиев таҳсилоти динӣ ва тиббӣ надорад, аммо ӯ худро дар байни мардум ҳамчун мулло ва табиб муаррифӣ карда, дар манзили истиқоматиаш воқеъ дар шаҳри Хуҷанд корафтодагон, аз ҷумла занонро қабул намуда, бо роҳи дуохонӣ, маҳси бадан, ташнобнависӣ ва дигар роҳҳо гӯё онҳоро табобат ва ҷинҳоро аз баданашон дур мекардааст. Санаи 5 октябр меъном шаҳрванд бинобар сабаби нигоҳ доштани шаъну шарафи ӯ шахсияташ ошкор карда намешавад. ба ӯ барои табобати дарди сар муроҷиат намудааст. Набиев ӯро дуохонӣ намуда, барои ин амалаш 50 сомонӣ гирифта, бо мақсади бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ ном бурда, қонеъ намудани нафси шаҳвонии худ ӯро бовар кунонидааст, ки ҷин дорад ва таклиф намудааст ҷин барорӣ кунад. ҳоло нисбат ба ӯ тафтишоти пешакӣ бо парвандаи ҷиноӣ идома дошта, аз 5 то 3 соли зиндон ӯро таҳдид менамояд.